салом ба роғибони футболи тоҷик. нашри навбатии барномаи фатрро дар такя ба рақобатҳои даври 16 ва 17 чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лига якум манзуратон мегардонем. ба таври кӯтоҳ сараввал рақобатҳои даври 16-ро шаҳр медиҳем. баъди таваққуфи якмоҳа дар арсаи футболи тоҷик ва гузаришҳои трансферӣ, рақобатҳои даври 16 чемпионат ғайриоддӣ сипарӣ шуд. ҳулбуки восае ки яке аз муддаиёни мусобиқа ба ҳисоб меравад, дар майдони худ дар муқобили тими Сомони Данғара ба мушкилиҳои ҷиддӣ гирифтор шуд. ин чӣ мушкилӣ буд ва натиҷаи рақобат чӣ гуна шуд? ҳамкоронамон шарҳ медиҳанд. яке аз бозиҳои марказии даври 16 чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои лигаи якуми мамлакат дар дерби минтақаи Кӯлоб бо иштироки дастаи ҳулбуки ноҳияи Восе ва Сомони ноҳияи Данғара баргузор шуд ки дидори ин дастаҳо мухлисони зиёдро ба ҳам овард. бояд гуфт ки ҳар ду даста барои дарёфти зинаҳои ифтихорӣ ва роҳ ёфтан ба лигаи олӣ талош меварзанд ва аллакай аз дақиқаҳои аввали майдондори дастаҳо зуд ба ҳуҷум гузашта ҳолатҳои хуби голзаниро созмон медоданд. имкониятҳои ба миён омада то дақиқаи 30 майдондорӣ бенатиҷа анҷом ёфтанд ва дар дақиқаи 34 бозӣ шогирдони Ҷаваршо Шоҳиёсов як ҳуҷуми бобароро ташкил карданд ки дар натиҷа ҳимоятгари дастаи ҳулбук Худойқулов Алишо савҳан тӯбро вориди дарвозаи худ кард ки дар натиҷа дастаи Сомон дар ҳисоби бозӣ 0-1 пешсаф шуд. бо гузашти 2 дақиқа аз голи задаи меҳмонон ҳимоятгари дастаи ҳулбук Худойқулов Алишо хатои худро дарҳол ислоҳ намуда дар дақиқаи 36 бозӣ голи ҷавобии дастаашро ба дарвозаи рақиб ворид намуд. ҳарчанд футболбозони дастаи Сомон ба вайрон шудани қоидаи бозӣ ҳангоми гол ишора мекарданд, вале довари марказӣ ба идома додани бозӣ амр дод. зимнан дастаҳо боз ҳам имкон доштанд ки ҳисоби бозиро афзун намуда дастаҳои худро ба пеш бароранд. ин кор дар дақиқаи 44 бозӣ ба ҳамлавари дастаи Сомон Сафарбек Қурбонов муяссар шуд ки бо голи задаи худ дастаи хешро дар ҳисоби бозӣ пешсаф намояд. ҳамин тариқ қисмати аввали майдондорӣ бо ҳисоби 1-2 бар нафъи дастаи меҳмонон Сомони ноҳияи Данғара ба анҷом расида дастаҳо ба танаффус баромаданд. нимаи дуюми бозӣ бошад дар ҳайати дастаи ҳулбук якчанд тағйирот ба амал оварда шуд ва ҳуҷумҳои дастаи соҳибони майдон низ якбора дар назди дарвозаи рақиб афзун гардиданд. новобаста ба кӯшишҳои зиёди дастаи ҳулбук футболбозони хатти ҳимояи меҳмонон тавонистанд ки аз фишори созмондода ба хубӣ баромада ҳисоби бозиро нигоҳ доранд. ниҳоят дар дақиқаи 70 майдондорӣ боз ҳам ҳамлавари бо маҳорати дастаи Сомон Сафарбек Қурбонов бозигузории хуби ҳамдастагонро истифода карда бо зарбаи ҳадафраси худ ду голро дар номи худ сабт намуд. дастаи ҳулбук дар дидори имрӯза имкон дошт ки на танҳо ҳисоби бозиро баробар балки пешсафиро низ ба даст оваранд, вале футболбозони хатти ҳимояи меҳмонон хуб бозигузорӣ карда ҳисоби бозиро то дақиқаҳои охир нигоҳ доштанд. ҳамин тариқ дастаи Сомон дар сафар бар дастаи ҳулбук бо ҳисоби 3-1 ғолиб омада шогирдони Муҳаммадҷон Ҳабибуллоевро дар мавсими имсола ба аввалин бохт рӯбарӯ карданд. бозии имрӯза бо дастаи ҳулбук ки дар ҷадвал пешсаф буд, хело бозӣ вазмин буд. мо ба шогирдони худ чӣ чизе фаҳмондем, аз удаи кор баромадан ва соҳиби 3 хол гаштем. ин бурди навбатиро ба тамоми мухлисони Сомон табрик мекунам. аслан дастаи ҳулбук дар аввали мавсим андаке ба мушкилиҳо гирифтор шуд ва барои бартараф кардани ин мушкилиҳо роҳбарияти даста ба хулосае омад ки мутахассиси шинохтаи футболи тоҷик Маҳмадҷон Ҳабибуллоевро ба сифати сармураббӣ даъват намоянд. мавсуф омад дар даста тағйиротҳо ворид кард ва дар равзанаҳои трансферӣ тавонист ки бозингарони дилхоҳи худро ба даст биёрад. акнун даста ки дар аввал вазъияташ на он қадар хуб буд, оҳиста оҳиста қадамҳои худро ба сӯи муваффақиятҳо гузошт ва баъдан мушкилиҳои дигар дар фазои даста пайдо шуданд ва Маҳмадҷон Ҳабибуллоев барои бартараф кардани ин мушкилиҳо нақшаҳои дигарро ба роҳ монд. хулас дар мавриди фаъолияти дастаи ҳулбук дар мавсими имсола мо бо муаллим дар иртибот будем. ассалому алайкум дӯстдорони футбол ва мухлисон. пеш аз ҳама албатта ма ҳаминро қайд кардем ки дар лигаи аввал имсол 4-5 дастае мебошад ки бозиҳои лигаи аввалро беҳад як футболи беҳтарин ишон дода истодаанд. гуфтаниам ки вақте ки даста дар назди худ вазифа мегузорад барои лигаи олӣ баромадан, албатта кӯшиш мекунем ки
мо ҳам холҳои даркориро ба даст биёрем. Дар қисмати бигем баъди анҷом расидани қисмати аввали чемпионат ки мо машқи тамринҳоро дар душанбе гузарондем, дар шаҳри Душанбе ба даста як 4-5 бозингари навам даъват шуданд ба монанди Шавкати Отамсорбон Афғонов, Қарамон, бозингари дастаи Саразм, капитани дастаи Саразм ва яке аз дарвозабони дастаи Паншер ба даста даъват шуда Муҳаммад Салим ва албатта дигар тағйиротҳо ҳам шуд. Аз дастаи мо ҳам бозингарҳо бигем ба дигар дастаҳо ҳам гузариш карданд, бигем ба дастаҳои Моҳир, ба дастаҳои Паншер, ба дигар дастаҳо, ба дастаҳои Рахш. футбол ҳам чунин аст ки албатта ҳар як мавзӯе ки дар бигем ки вақте ки мо дар анҷоми қисмати аввали чемпионат дидем ва хулоса баровардем ки якчанд бозингар ба даста даъват шаванд. рақобати дигар яке аз бозиҳои марказӣ миёни Сароикамари 5 ва Сарҳадчии Ҳамадонӣ буд. Сароикамар барои баргардондани мавқеи худ дар садри ҷадвал тамоми кӯшиши худро ба роҳ мемонад ва дар бозиҳои давр барои рафъи иштибоҳҳо тамоми чораҳои заруриро ба роҳ мемонад. аз ин рӯ бозии сафарӣ дар муқобили Сарҳадчӣ барояшон мисли обу ҳаво лозим буд ки ғалаба кунанд. ин рақобат низ хеле пурэҳсос ва шадид сипарӣ шуд ки Дилшод Назирмадов шарҳи фарохтар дорад. яке аз бозиҳои ҷолиб буд диданӣ дар даври 16-уми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Якум миёни дастаҳои Сарҳадчии ноҳияи Ҳамадонӣ ва Сароикамари ноҳияи 5 баргузор гардид. ҳар ду даста ба ин бозӣ бо тайёрии хуб омада барои беҳтар намудани мавқеи худ дар ҷадвали мусобиқа талош варзиданд. нимаи аввали майдондорӣ бо ҳолатҳои зиёди голзанӣ барои ҳар ду даста пушти сар мешуд. ба голи задаи Анвар Авазов аз дастаи меҳмонон ки дар дақиқаи панҷуми майдондорӣ зада шуд, соҳибони наминалии майдон дастаи Сарҳадчӣ дар дақиқаи 25-ум голи ҷавобӣ заданд ки муаллифи голи мазкур ҳамлавари дастаи Сарҳадчӣ Миров Меҳроб гардид. дар идомаи бозӣ бошад ҳам дастаи Сарҳадчӣ ва ҳам дастаи меҳмонон Сароикамари ноҳияи 5 чандин ҳолатҳои хуби голзаниро ба миён оварданд, вале нимаи аввали бозӣ мусовӣ 1-1 ба анҷом расида дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар нимаи дуюми майдондорӣ бошад ҳар ду даста лаҳза ба лаҳза бо созмон додани ҳолатҳои хуби голзанӣ ба тағйир додани ҳисоби бозӣ наздик мешуданд. дар дақиқаи 67-уми бозӣ бошад баъди партофт аз канори чапи майдон ҳамлавари дастаи Сароикамар Ҳусейн Яқубов бо сар тӯбро вориди дарвозаи соҳибони майдон намуд. дар идомаи бозӣ бошад дастаи Сарҳадчӣ низ метавонист ки ҳисоби бозиро баробар созад, вале бозигузории хуби хатти ҳимояи Сароикамар имкон надод ки соҳибони номиналии майдон ба задани гол даст ёбанд. дар дақиқаи 80-уми бозӣ бошад боз ҳам Ҳусейн Яқубов аз як партофти хуби ҳамдастагон истифода карда ба задани голи сеюми дастааш дар дидори имрӯза шарафёб шуда дар номи худ ду голоро сабт намуд. ҳамин тариқ бозии дастаҳои Сарҳадчӣ ва Сароикамар дар даври 16-уми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Якум бо ҳисоби 1-3 бар нафъи дастаи меҳмонон Сароикамари ноҳияи 5 ба анҷом расида ин даста 3 имтиёзи навбатиро соҳиб шуд. оиди бозӣ бояд гуфт ки мо аввалҳои бозӣ ҳамаи контроли тӯб, назорати тӯб дар ихтиёри мо буд ки дар дақиқаи панҷум мо голи аввалро задем. камакак баъди аз задани гол бачаҳо камакак вай шуданд, бозиро айдаст додем. ин тақрибан 10 дақиқа пас аз ин тамоми бозӣ дар контрол назорати бозӣ дар дастаи мо буд ки ҳолатҳои голзанӣ хеле бисёр рончи хеле шумо шоҳид будед. дар қисми дуюм ду ҳолати голзанӣ мо гол зада ба ҳисоби 3-1 ғалаба кардем. аввалу дастаи меҳмонро дастаи Сароикамарро ба ғалабааш табрик мегӯем ва дар бобати бозӣ гуфтаниам ки қисми аввал бачаҳо нағз бозӣ карданд, бачаҳое ки буданд ва қисми дуюм мо бачаҳои ҷавонро даровардем, чӣ хеле ки шумо дидед тағйирот кардем
ва хостем ки камтар даста боқувваттар мешавад, аммо бачаҳое ки ёш буданд, таҷриба ки камтар доштанд, аз ҳисоби камтаҷрибагӣ мо бозиро бақувват кардан натонистем ва бозӣ бо ҳисоби 3-1 бохт шуд. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба натиҷаҳои дигари даври 16-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои Лигаи Якум. Дастаи Сарҳадчӣ дар майдони худ аз дастаи Сароикамари 5 бо ҳисоби 3-1 мувоҷиҳаи шикаст гардид ва бозии марказии дигаре ки дар даври 16-ум рух дод, ин миёни дастаҳои Паншер ва дастаи Моҳири Ёвон буд, яке аз бозиҳои марказии даври 16-ум ба ҳисоб мерафт. дар ин рақобат дастаи Паншер тавонист ки 5 голи беҷавоб ба дастаи Моҳир бизанад. бозии марказии дигари даври 16-ум ин рақобати дастаҳои Ҳулбуки Восай ва Сомони Данғара буд. дар ин рақобат дастаи Ҳулбук натавонист ки аз уҳдаи шикаст додани дастаи Сомон барояд ва дастаи Сомон тавонист ки дар сафар дастаи Ҳулбукро бо ҳисоби 3-1 мувоҷиҳаи шикаст намояд. бозии муҳими дигар дар даври 16-ум ин рақобати дастаҳои Шодмони Ҳисор ва Саразми Панҷакен буд ки дастаи Шимоли кишвар тавонист дар сафар дастаи Шодмонро бо ҳисоби 1-0 шикаст диҳад. бархурди дигар ин рақобати дастаҳои Исфара ва Рахш аз ноҳияи Восай буд. дастаи Рахш тавонист ки дар сафар дастаи Исфараро бо ҳисоби 4-1 мағлуб намояд. бозии дигаре ки дар ин миён яке аз бозиҳои марказӣ унвон дода мешуд, ин рақобати дастаҳои Масчов ва Шоҳмансури шаҳри Душанбе буд. ин рақобат ғолибро муайян накард ва дастаҳо бо ҳисоби 2-2 бозиро хотима бахшиданд. рақобати охирин миёни дастаҳои Душанбе ва Ҷиликул буд. дар бозии мазкур дастаи Душанбе дастаи Ҷиликулро бо ҳисоби 3-0 шикаст дод. акнун ба даври 17-ум мегузарем дӯстони азиз ва бояд бигем ки рақобатҳои даври 17-ум воқеан таҳаввулотҳои зиёдеро дар ҷадвали мусобиқа ба миён оварданд ва бояд бигем ки рақобатҳое баргузор шуданд ки воқеан таъсиргузор буданд ба мавқеи дастаҳо дар ҷадвали мусобиқа. аз ин хотир мехоҳам дар нисбати як фаъолият яке аз дастаҳои Лигаи Якум ҳарф зада бошем ки дар мавсими гузашта воқеан яке аз дастаҳои пурқувват ба ҳисоб мерафт ва дар муқобили дастаҳои сахти чемпионат арзанда истодагарӣ мекард. дастаи Рангон ки соли гузашта ба ин мусобиқа дебют кард ва ҳамаи мухлисони Лигаи Якумро ҳайрон намуд ва дар мавсими имсола бошад феълан вазъияташон на он қадар хуб арзёбӣ мешавад, чунки онҳо феълан дар миёнаҳои ҷадвал, яъне ки дар мавқеъҳои 7 ва 8 ҷадвали мусобиқа қарор доранд. аз ин хотир мо барои суҳбат дар нисбати фаъолияти ин даста роҳбари ин клуб муҳаммадҷон Раҳмоновро даъват кардем то дар мавриди ин даста андаке суҳбат дошта бошем. хуш омадед ба студия. хуб, чӣ гуна ки мо медонем дастаи Рангон яке аз дастаҳои ба ҳисоб меравад ки дар мавсими гузашта фаъолияти хеле хуб доштанд, ҳарчанд мавсими аввал буд ва мо умед доштем ки дар мавсими дуюм ин даста метавонад ки барои фатҳи қуллаи Лигаи Якум мубориза барад. вале мо мебинем ки ҳоло даста дар мавқеи 7 ҷадвали мусобиқа қарор дорад. чанде аз бозиҳое буд ки воқеан мухлисонро шояд ба ҳайрат афтонда бошад. дар давоми мавсим масалан дар муқобили дастаи Масчо ин даста ба шикаст мувоҷеҳ гардид, дар муқобили дастаи Шодмони Ҳисор буд, аммо дар муқобили дастаҳои пурқуввати чемпионат ин даста як бозие нишон медиҳад ки боз аз ин ҷиҳат ба ҳайрат меафтем. хуб, дирӯз бозии дастаи Рангон дар муқобили дастаи Моҳир буд. дар он ҷо ҳисоб 1-1 шуд. хуб, сиёсати трансферии ин даста дар равзанаи трансферии тобистони чӣ гуна ба роҳ монда шуд? мо дар давраи гузариши дуюм футболбозони навро ба даста ҷалб кардем. аз сабабе ки дар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Лигаи Якум кам таҷрибатарин футболистон мондагиянд, мо натонистем футболбози нағз ба қаб карда гирифтем, ба худ ба команда ҷалб кунем. аз ҳамин сабаб камтар мо танқиси футболбозоро кашидем. вале чӣ гуна ки мо медонем дар равзанаи гузашта, дар равзанаи трансфери зимистона буд, агар хато накунам, пеш аз оғози мавсими Лигаи Якум дастаи мазкур чанде аз бозингарони худро ҷавоб дод. махсусан Мунист аз он ҷо ҷавоб шуд, баъд Эҳсон Чалаев ба дастаи Саразми Панҷакен гузашт. чаро аз баҳри ин бозингарон гузаштанд? дар аввали мавсим даста на он қадар пурра омода буд ки барои Лигаи Якум дар соли дуюм иштирок кардам. мавқеъ буд, хеле чӣ гӯем, гӯё мешид ой намешид, ташкил мешид намешид гуфта дудила буданд ки хушбахтона ҳокимияти ноҳияи рӯдакӣ ба даст гирифтан, командаро гуфтанд мешавад, дастгирӣ кардан, то ҳол дастгирӣ кардаистанд. дар бозӣ дар муқобили Моҳир воқеан як бозии хуб нишон доданд, вале билохира кор до он ҷое расид ки яъне ки зарбаи пеналти таъин карда шуд аз ҷониби доварон.
ва медонед гапсари чӣ меравад вақте доварон ки гуфтем гапсари он меравад ки баъзе дастаҳои лигаи якум аз фаъолияти доварон дар рафти рақобатҳо норозигӣ мекунанд. дар дастаи рангона мо медонем ки чанде аз лаҳзаҳои баҳснок, чанде аз фурсатҳо буд, махсусан дар муқобили дастаи Сарои Камарам дар пеш аз равзанаи трансферӣ ин чиз ба миён омада буд. хуб дар дохили бошгоҳи шумо чӣ гуна аст муносибат бо доварон? бо доварон хеле мешавад кам баъзан вақт нуқшҳо мешавад, мисол норозигӣ баён мекунанд. аз ҳисоби чӣ мешавад ки камфаъолияти футболбозои мо ки мисол таҷрибашон нест, соли надидагиам футболи касбӣ чӣ хелиянд. ҳар як нозукие ки мисол довар мебинам мо намебинем ба онҳо эътироз кардан мегирад. на ҳар довар мисол баъд доварӣ мекунанд. ҳаста доварое ки тоза доварӣ мекунанд, таҷрибаи бачаҳо намерасад. баъд дар равзанаи трансферӣ мо медонем ки чанде аз бозингарои шумо харидорӣ кардед? мисол аз сардори регар азизбек султоновро овардем, аз шоҳмансур ҷаҳонгирро гирифтем ва дигароро гирифтем ки таҷриба мисол бозингар нест дигаҳози футболбоз дар лигаи якум беҳад камчин шидагиҳози. бале аҳлиддин турдиев чӣ мегӯяд дар нисбати даста? яке хоҳишаи аҳлиддин турдиев аз ҷониби роҳбарони даста? мо ҳаматарафа роҳбарият ҳаракат кардем, ҳамроҳи мураббиҳо бозингарои хубро ба даст орем. аллакай дер ҳама мавқеашонро гирифтанд, ҷои худшро намехоҳанд ки тарк кунанд. ҳарчанд ки хотири устодо мисол мехостанд омадан дар клуби мо, бошгоҳи мо фаъолият кунанд, бошгоҳои ваё ҷавоб надоданд. мавзӯи дигаре ки дар мавриди дастаи рангон ба миён меояд, ин бозиҳои ояндаи даста дар марҳилаи дуюм аст. акнун дар оянда мо медонем ки шумо боз дастаҳои сахттар дар ин ҷо қарор мегиранд дар рӯбарӯи шумо. масалан дастаи душанбе, дастаи Сарои Камари 5, дастаи Панҷшер, Ҳулбук, ино аз дастаҳое ҳастанд ки дастаҳои пурқувват, яъне нақшаҳои қавитар доранд. аз ҳисоби иқтисодӣ ҳам бигирем, ин дастаҳо он гунае ки шумо ишора кардед дар нисбати дастаи худ андаке бартария доранд нисбати дастаи шумо. онҳо метавонанд ки дилхоҳ бозингарро ҳатто аз лигаи олӣ ба лигаи якум биёранд. ва акнун имсол ба фикри шумо бояд чӣ кор кунад? дастаи рангон чӣ мақсад дорад? дар муқобили дастаҳои сахт чӣ гуна баромад мекунад бо ин бозингароне ки шумо пайдо накардед? айни ҳол ҳозир бачаҳо ҳарчанд ки ёшам бошад, дута мураббии пуртаҷриба дорем. ҳамин бачаҳое ки мисол таҷрибашон камтара ба сабаби омӯхтану ёд додану бахват кардан чӣ қуввату маълакае ки мураббиё доранд ба ҳамон бачаҳо додастанд. агар ягон мисол ҳичи гуфта намешавад, ягон мураббии дигар боша камтар касбияташ сустар боша, ин бачаҳо мумкин ки ҳар як бозӣ 5-6 гол бихӯранд. хуб ба ҳар ҳол ангезаи асосӣ ҳамин аст ки якдигарфаҳмӣ миёни бозингарон дар даста бошад ва дастаи рангон аз ин чиз кам нест ва умедвор ҳастем ки дастаи рангоне ки дар мавсими гузашта воқеан барои мавқеъҳои болоӣ, махсусан барои мавқеи сеюм ва чорум мубориза мебурд, дар имсол ҳам дар даври дуюм метавонад ки бо он трансферҳое ки анҷом доданд метавонанд ки нақшаҳои худро баромонанд. ба ҳар ҳол ташаккури зиёд мегӯем аз муҳаммадҷон раҳмонов ки таклифи моро рад накардан, омадан бо мо дар мавриди фаъолияти дастаи рангон суҳбат намуданд. хуб барномаи худро идома медиҳем. бозии дигари ҷолиб миёни тимҳои шоҳмансури шаҳри Душанбе ва Сарҳачии ноҳияи Ҳамадонӣ буд. бозингарони шоҳмансур ки мавсими аввали худро сипарӣ мекунанд, дар миёни дастаҳои лигаи якум андаке мавқеи ноустувор доранд, вале бо гирифтани таҷриба дар ним мавсим ҳоло акнун қадамҳои устувор ба сӯи муваффақиятҳо мегузоранд. ин буд ки дар бозии хонагии худ дар муқобили Сарҳачӣ тавонистанд бо ҳисоби 3-1 ғалаба ба даст биёранд ва шодиву нишоти бозингарон дар дохили утоқи либосивазкунӣ ҳадду канор надошт. ба ҳамин тартиб дастаи шоҳмансур имкон дорад аз таххонаи ҷадвал худро оҳиста оҳиста наҷот бидиҳад. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба натиҷаҳои бозиҳои дигар ки дар даври 17 ба миён омаданд. дастаи Ҷиликул аз дастаи Мастшоҳ дар майдони худ бо ҳисоби 2-1 шикаст мехӯрад. дастаи Сараз бошад дар майдони худ аз дастаи Ҳулбук бо ҳисоби 4-0. дастаи Сомон бошад дар майдони худ аз дастаи Душанбе бо ҳисоби 3-0 мувоҷиҳи шикаст мегардад. дастаи Моҳир дар муқобили дастаи Рангон натавонист ки ғолибро муайян кунад ва дастаҳо бо ҳисоби 1-1 бозиро хотима бахшиданд. дастаи Шоҳмансур дар боло ишора кардем ки дар муқобили дастаи Сарҳачӣ бо ҳисоби 3-1 пирӯз гардиданд ва Сарои Камар бошад дар як бозии пур аз гол дар майдони худ тавонист ки дастаи Рахшро 5-0 ба қавле торумор намояд.
бозии дастаҳои Панчер ва Исфара бо сабабҳои гуногун ба рӯзи дигар гузаронида шуд. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба рақобатҳое ки дар даври 18-ум ба миён меоянд. дастаи Мастшоҳ дар майдони худ дастаи Сомони Данғароро қабул мекунад. дастаи Исфара дар майдони худ бо дастаи Саройкамар мубориза мебарад ва дастаи Шоҳмансур ба меҳмонии дастаи Рахши Восе меравад. дастаи Сарҳадчӣ бошад дар майдони худ дастаи Ҷиликулро интизор аст ва душанбе қарор аст бозии пур аз эҳсосро дар муқобили дастаи Тараз баргузор намояд. дастаҳои Шодмон ва Моҳир дар майдони марказии шаҳри Ҳисор ва дастаи Рангон бошад дар майдони худ дастаи Панчери Ҷалолиддини Балхиро интизор аст. қарор аст фардо бозии дастаҳои Панчер ва Исфара баргузор гардад ва баъди ин бозии ҳалкунанда ҷадвали мусобиқа ба пуррагӣ тартиб дода мешавад ва мебинем ки кадом дастаҳо дар мавқеъҳои болоии ҷадвал қарор гирифтанд. ин нашри навбатии барномаи Фат буд ки онро ман Фирдавси Хурсанд бароятон шарҳу тавзеҳ додам. то нашри дигар пирӯзу поянда бошед.